بازی در حساب 99 به انجام میرسد. بیبی جان خیلی داد زدی که قبل که بازی حساب با 100 برابرش این بازی اخی دفعه دیگه بعد اوه بابا جان ҳамихе бобоҷону кати бозӣ дар ҳисоби 99 тамом кардам. восси хел азиқ будам ва ба хотир овардам ки рӯзи мурдани ҳар яки мо пеш аз таваллуд шудамон навистагист. чизе ки мешид хай шида ай дасти ма ҳичи намеояд дигар. оне ки шукронаш и бобима ай асри санг то асри вайберу твиттер умр дид. ай дунё саврумеяни гузашт бобои ман ва дар ҳамин лаҳза ман қарорман буровардам. мерем гоа бибиҷон ман навигарие дар зиндагии худам мехоҳам кардан. мехоҳам я навигарие ба дили худам кунам. ман намехоҳам я ҳаёт ширинӣ савдо кунам. майли рағбатам дар дигар чиза бибиҷон. мехоҳам ки чизе ки дилам мехоҳад ҳамуда кунам. ман тасмим гирифтам ки ягон ҷо бирам бухонам ё ба ягон кори дӯст доштаам машғул шавам. чӣ гуфтем бибиҷон шумо дар ҳамин фикрҳои ман? расул донистамон ту дига гудак нестӣ. ту соҳиб ихтиёр шидагӣ. барои ҳамин диле чизе ки мехоҳад ба дили худат кун. ман зид нестам ва бар зами ин ҳеҷ кас пеши раҳитро гирифтан наметавонад. не ки ман як хоҳиш дорам ай ту. гап занем бибиҷон. бобил як орзуи охирин дошт ва ин орзуяшро мехост ки ба ту гӯяд. васият монд вақте ки мурдам ними хокисарма дар ҳиндустон ва ними дигарашро дар бухоро рехтан дар кор. ба бухоро? бале хокисари ҳиндустониша ман худам мерезам. иҷо ба ман наздикай қувватам ба амиқа мераса. некем қисми дуюмашро ту бояд ба бухоро барӣ. бибиҷон бурдани ман ҳатмӣ ая? албатта бояд ки ту барӣ. васияти охирини бобоҷон таёхӣ. рад накунша. воҳе бача ин бухоро аз ҳиндустон хеле дур аст. гоҳа дар кин куҷо мемонад баъд охир? канику як лаҳза ба ман бидеҳ ба ман. об ба байни дарё мегзарад гоҳа ба бухоро омадесай. нафаҳмидам тура. ҳозир мефаҳмонамад. чӣ мешавад ки хокистара ба даруни дарёи гоҳа бифурӣ обу хокистара бурда ба бухоро мерасонад? беахл гоҳа куҷода бухоро куҷода? гоҳа иҷада а бухоро боша ҳо иҷада. яъне мерем ба гоҳа. расул мехчапарак плано алиши чӣ ту ба гоҳа намерӣ? албаттара ки мерам. неге барое ки бибима фуреб кунам ба магам ки ба поезд бирам. охи дӯстам ту мефаҳмӣ иҷа биби мара провожат карданаяд. барое ки бибима фуреб кунам як билет мегирам тарафи бухоро. неке дар бухоро намефурмад дар остановкаи кальян мара ждат кунем ҳарду. ва уҷа ҳамакаса дар автобус мешинем мерем. ин маъне чӣ дорад? мерем ба гоҳа. опс бебобоҷон ма бигирам. бобоҷон ба сайру гашт мерем. ченайский экспресс? ченайский экспресс. то ҷое ки ман медонам ченайский экспресс ба бухоро намерава. ман хато накардестам охи? албаттара ки бибиҷон ман худам хостум ҳамин раҳи дуроза интихоб кунам ки кати бобоҷонам вақтма бисёртар гузаронам. ман ба ченайский экспресс мерам аҷо мефурам дар автобус мешинам мерам ба бухоро. кор мешава ҳал дар ҳамуҷо мерезам ман мехезам миём. чӣ гуфти бибиҷон? расул медоне ки барои чӣ ман худи туро ба он ҷо фиристодастам? барои чӣ ки ман ҳеҷ кара боварӣ надорам дар иҷа. ҳамаи боварим туӣ. умедворам ки хокистарро ба ҷои даркорӣ бурда мерасонӣ. илтимос бачаҷон рӯҳи бобоятро шод гардон. роҳи сафед. мара виҷдонам ором нагузошт ки бибима дурӯғ гуфтам. неки хайма проста дурӯғ гуфтам ку.